ҳақиқат ошкор гардид. Чанде аз суханҳои шайхи араб бобарон дар бораи ҷудошавии Абдурозиқу барон дар саҳифаҳои иҷтимоӣ суханҳои ноҷоҳ нисбати Абдурозиқ ва даштомҳое ки нисбати Абдурозиқ аз падару аз модару аз авлод карда истодаанд ва ҳамаи ҳақиқатро бар барон бародарамон гуфта дод. дӯстони азиз, мехоҳед ки ҳақиқатро шумо низ фаҳмед. пас навори моро то охир тамошо кунед. иншоаллоҳ дар ин бора маълумот хоҳед гирифт. ба номи худованди бахшандаву меҳрабон ва ниҳоят бораҳм. ассалому алайкум тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи Корвони Умр, бародарон ва хоҳарони меҳрубонам. бар ҳамаи мову шумо маълум аст, дар тамоми саҳифаҳои иҷтимоии тоҷикӣ ҳама дар бораи Абдурозиқ суханҳои қабеҳ ва даштномҳо дар бораи падару модараш карда истодаанд. дӯстони азиз, бинед ки як ҳодисаи нохуше байни ситораҳо агар ошкор шавад, паҳн гардад, дар тамоми сомонаҳои тоҷикон албатта он навор паҳн мегардад ва ҳама дар он бора бохабар мешаванд. вале сад афсӯс ки шахсе ноилоҷ аст, бар шахсе кӯмак лозим аст ва ба шахсе ки муҳтоҷ аст навор мекунад, ё ин ки аз мову шумо дархост мекунанд наворро ба дигарон паҳн кунем. аммо дар ин ҳолат мо кур мешавем, яъне ки наворро мебинем ки шахсе аз нодорӣ шикоят мекунад, зуд мегузаронем. дар мо одате ҳаст ки ҳамеша дар ин бора аз дасти мо танҳо суханҳои қабеҳ, даштномҳо ва хеле ҳақоратҳо меояду халос. як лаҳза тасаввур кунед худатон, шояд ӯ кӯдак аст, ӯ кӯдакро ӯ арабҳо ҳамун шайхҳо фиреб карда бошад, ё ин ки пули зиёде барояш пешниҳод карда бошанд. аммо ӯ кӯдак беақл аст ва фикр мекунад ки ҳамин хел ситора мешавад ва боз ҳам ба қуллаҳои баланд мерасад. мақсади навори ман пас задан ё ин ки бегуноҳ будани Абдурозиқу гунаҳкор будани акаи Беҳрӯз нест. бале, акаи Беҳрӯз барои пешрафтани ӯ, барои ба қуллаҳои баланд расиданаш хеле кӯшишҳо кард, хеле заҳмат кашид, бале хеле ҳаракат кард. аммо акаи Беҳрӯз ӯро чизе нагуфт, танҳо ҳамон коре ки нисбаташ карда буд ҳамонро дар шабакаи худ навор карду каме суҳбат кард. вале мо чӣ кардем? Мо тоҷикон ӯро навор кардем, ҳар хел издиватсия кардем, ҳақорат кардем, даштном кардем. аммо ӯ кӯдак гуноҳе надорад. як бор худатон тасаввур кунед ки шумо як коргар ҳастед, коргари оддӣ. нафаре бар шумо пули калон пешниҳод мекунад, ё ин ки мегӯяд ки ман туро ба қуллаҳои баланд мерасонам. албатта дунё ҳамин аст. замони ҳозира ҳаминро талаб дорад. куҷое ки чизи зиёд бошад, ҳамон ҷо барои мо хуб аст. албатта шуморо як касоне ки ғариб ҳастанд хуб мефаҳманд. ба ягон ҷои кор меравед, мегӯяд ки хазайн работаест, мегӯяд ҳаст ва ба шумо пули кам пешниҳод кунад, шумо корро намекунед. ва ҷое меравед ки ба як кори ночиз пули калон медиҳад, ё ин ки пули калонро пешниҳод мекунад. албатта шумо ҳамон пули калонашро интихоб мекунед. чаро ҳамеша суханҳои ноҷоҳ, ҳамеша хабарҳое ки паҳн мешавад, ҳеҷ фоидае ба мардум намерасад. аммо он мардуме ки муҳтоҷ ҳастанд, ночор ҳастанд, ба кӯмаки мову шумо ниёз дорад, ҳеҷ кас ӯро намебинаду ба хулосае намебарорад, ё ин ки ҳамон наворро паҳн намекунад. бале ҳар он чизе ки муср ҳаст, ҳар он чизе ки лозим нест, мо метавонем ки онҳоро паҳн кунем.
ولی هر آن چیزی که به فایده ما و شما و فایده مردم ما هست او را پهن نمیکنیم. دوستان عزیز، خداوند هر کسی که خوب است، نیت پاک دارد، باز هم به قله‌های بلند میرساند. هر آن شخصی که دل غش دارد، فکرهای بد دارد نسبت یکدیگر، نسبت دیگران، هیچ به مقصد نمیرسد. در اینجا کی حق است کی ناحق است ما با شما نمیدانیم به جز خدا. بینید که گپ دو خیل شده است. عبدالرزاق میگوید پول من را گرفت، ولی اکای بهروز میگوید به خدا یگان پولش را نگرفتم. خلاصه برآورید که کی حق است و کی ناحق. اما گمان از ایمان جدا میکند. از همین سبب فکری بد و گمانی بد نسبت عبدالرزاق و نسبت برا نکنید. شاید اینها یک فکر برای خود ساخته باشند یا اینکه منینی مردم رو فهمیدن میخواهند. این را کی میداند؟ بجز خدا هیچ کسی نیست. با اکای بهروز پیشروی خواهان هستم، با عبدالرزاق هم پیشروی خواهان هستم. کسی حق است کسی ناحق است این تنها با پروردگار معلوم است. ما و شما چیزی را نمیدانیم. خوبش همین است که خب شینیم و صحبتی بد بهر آنها نزنیم. الله هر یکی ما را هدایت کند و بردباری ها در کارهایشان خواهان هستم. خدا نگهدار شما باشد. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته.